як нафари мағрур ва гӯё масъулиятнок ва симои зоҳирӣ бисёр ҷиддӣ метарошанд худашонро ва ин шудааст як симои мансабдори тоҷик. Аммо баъзеашон масъулият доранд. аксари раисҳо вақте ки раис мешавад шикамошон ғафз мешавад. ин вобаста ба ҳамон вазифаи ишғолкардагишон мебошад ки ҳамон вазифа онҳоро мепарварад. баъд инҷо ташкилӣ фаро мекунад, унҷо ташкилӣ фаро мекунад. шахсони қарину дӯсту меҳрибони онҳо зиёд мешавад. вақте ки онҳо соҳиби мансаб мешаванд, зиёд мешаванд. галстук, шиму костюм ва куртаи сафед аксарият ба бар мекунанд. ва вақте шаҳрванд муроҷиат мекунад, оно аз ин пай мебаранд як чеҳраи хашин ва бад муомила. вале на ҳамаи онҳо.